дар равзанаи гузариши тобистона гурӯҳе аз бозигарони дастаи мунтахиби Тоҷикистон клубҳояшонро иваз мекунанд. ғайри чашмдошт ними ҳоятгари тими миллии мамлакат эҳсони Панҷшанбе сафи дастаи Суғдиёнаи Ӯзбекистонро тарк кард ва ҳамакун барои худ дастаи нав меҷӯяд. эҳсони Панҷшанбе дар ҳайати клуби Суғдиёна якҷоя бо Зуҳир Ҷӯрабоев шартнома баста буд ва то ҳол Зуҳир ҳунарнамояшро дар он идома хоҳад дод. аммо эҳсон дар бозиҳои асосии дастаи Суғдиёна хеле кам ба майдон омад ва дар мавсим 17 бозӣ гузарониду дар 9 вохӯрӣ бо ҳайати асосӣ ба майдон омад. Як гол ба номаш сабт карду 2 паси голӣ ҳам дод. Бо ин шумораи бозиҳо тавре эҳсон ба барномаи мо гуфт ӯ ҷои худро дар ин даста намебинад ва бе ягон шарт ӯ Суғдиёнаро тарк кард. Дар дастаҳои Ӯзбекистон талабот нисбат ба легионерҳо хеле боло рафтааст. баъди ба даста пайвастани Ҷасур Ҷалолиддинов мавқеи эҳсон каме дар Суғдиёна калавид ва ӯ ба қарори дуруст омад. Намехоҳад ки дар ҳайати эҳтиётӣ нишинад. аз тарафи дигар эҳсони Панҷшанбе имкон дорад ба дастаҳои кишвари Туркия гузарад ё ба Русия. дар ин бора рӯзҳои наздик ба шумо хоҳем гуфт. ҳоло трансфермаркт арзиши ин футболбози тоҷикро 600 000 евро арзёбӣ кардааст.